табиати нотакроре ки мардуми Тоҷикистонро насиб гаштааст, воқеан ҳам метавон гуфт ки буҳишти рӯи замин аст Тоҷикистон ва манзараҳои зебо метавонад ба некуаҳволии мардум ва саодати рӯзгори онҳо таъсиргузор бошад. Ва аз рӯи мавқеи ҷуғрофӣ гирем, агар маҳз ана ҳамин пуле ки мо болои он қарор дорем, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро бо вилояти Хатлон қисмат мекунад, ки мо айни замон дар даромадгоҳи аввалин ноҳияи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияи Дарвоз қарор дорем, ки то ҷои имкон имкониятҳои сайёҳӣ ва шароити рӯзгори мардумро, ки дар замони 35 соли соҳибистиқлолӣ ба даст оварданд, манзури шумо хоҳем намуд, бинандаи азиз. Дар ҳақиқат ин гӯшаи хушбоду ҳавою соҳибшӯҳрати Тоҷикистон барои бинандаи арҷманди мо маъмулу маъруф аст, чаро ки Дарвоз бо табиати афсунгару манзараҳои дилфиреб, чашмаҳои сарду мусаффо ва родмардони таърихиаш нуфузи худро аз ибтидо то ба имрӯз ҳифз кардааст. Ҷон, як пора ватан водии Хатлон бошад, як пора дигаро Суғду Бадахшон бошад, пайваста Ҳисору Рашт то Мулки Валӣ, ин модари кул Тоҷикистон бошад, ин модари кул Тоҷикистон бошад. Ин садо мутаассирӣ аз фазои дилкаш, мӯъҷизаҳои камназири атроф ва кӯҳҳои осмонбусу сабзпӯш, ки гӯё маркази ноҳияро асир гирифтааст, манша мегирад. Чунин табиат барои ин мардум ҳунар, фарҳанг, ҷасорату диловарӣ ва ниҳоят маҳбубият додааст. Дарвоз зодгоҳи шахсони номдору шӯҳратманд мебошад. Исми Акашариф Ҷураев, Абдуллоҳ Назрӣ, Муъмин Қаноат, Фотима Суфихонова, Одил Бердиев ва садҳои дигар марзи фарҳангу шӯҳрати на танҳо Дарвоз, балки Тоҷикистонро обур карда, ҳар кадом дар пешрафти соҳаҳои гуногуни ҳаёти кишвар саҳми мондагор гузоштанд. Шубҳае нест, ки наслҳои имрӯза, хусусан ҷавонони бонангу номуси Дарвоз, анъанаву корнамоиҳои неки гузаштагонро идома бахшида, ба хотири ободии ватан, осудагии рӯзгор саъю талош карда, сабақи мактаби омӯзандаи онҳоро аз бар ва тасмими идомаи ин зафармандиҳо доранд. Дарвоз ту зебоӣ, Дарвози дилрабоӣ, Дарвози нозанинӣ, Дарвози маҳҷабинӣ. Дарвоз аз ҳама ҷо бо ҳусну накҳати худ дар мағзу устухонат ту наслҳо дорӣ. Аз наслҳои дерин то наслҳои имрӯз мисли Муъмин Қаноат шоири машҳур дорӣ, мисли олими кабир ашхоси маъруф дорӣ. Ман бо худам менозам, гулдухтари Дарвозам. Миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки имрӯз тамоми шароитҳоро баҳри мо ҷавонон муҳайё намуданд. Чӣ аз хониш ва чӣ аз сайру гашт, тамоми шароитҳо баҳри мо ҷавонон фароҳам карда шудааст. Дарвоз дарвозаи боми ҷаҳон Бадахшон. Тақозои давру замон ҳар минтақаро намову ҷилои дигар ато кардааст. Дарвоз низ бо азми ба ҳам оварандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, пайки хуши озодии ватан, ки 28 сол боз парчами ваҳдат парафшону бо гузашти 34 сол истиқлол тантана дорад, аз як гӯшаи хурду қадима ба як шаҳраки маъмурию зебои замонавӣ намо иваз кард. Кӯчаву хиёбонҳои гулпӯш, бунёди сохтмонҳои гуногун бо меъмории кунунӣ аз завқи зебопарастии сокинони Дарвоз башорат дода, самаре аз истиқлоли ватан маҳсуб мешавад. Иншооти бахши маорифу тандурустӣ, фарҳанг ва дигар таъиноти гуногун дар баробари зинатофарӣ шароити хуби корро барои сокинон муҳайё сохта, танҳо дар ҳамин сол 394 нафар сокини ноҳия бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд. Имрӯз мақомоти ҷои ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз 121 банд бо дар назардошти 135 иншоотҳои таъиноти гуногун яъне таҳия намудааст, ки ба ҳолати имрӯза 89 банди нақшачорабиниҳо ба иҷро расиданд, ки 75%-ро ташкил медиҳанд. На танҳо маркази ноҳияи Дарвоз, балки гӯшаву канори дигар ҳам яъне рӯ ба ободию беҳбудӣ овардааст ва бисёр иншоотҳои таъинотҳои гуногун сохта мешаванд, ки албатта ин пеш аз ҳама барои пайдо намудани шароити арзандаи зиндагии мардум мусоидати ҳамаҷониба хоҳанд намуд. Бо сохта ба истифода додани корхонаҳо ё ки иншоотҳои гуногуни яъне таъинотҳои гуногун сатҳи некуаҳволии мардумам баланд гардид. Ноҳияи Дарвоз дар дарраи руди Панҷ ва кӯҳсори Дарвоз ҷой дорад. Дарёҳои шуху мусаффо, ки ҳудуди ноҳияро иҳота карданд, ба кас рӯҳу илҳом мебахшад. Дар ноҳия тамоми бахшҳои хоҷагии халқ, боғкорию заминдорӣ, тиҷорату ҳунармандӣ басо тараққӣ кардааст. Ҳунармандонаш омили муҳими муаррифгари анъанаҳои мардуми Дарвоз мебошанд. Дар ҳар хона нишоне аз нақшу нигори ҳунармандони асил ба назар мерасад. Бахусус дастгирӣ ба рушди ҳунарҳои мардумӣ сокинони Дарвозро ба эҳёи анъаноти гузаштагон шавқманд кардааст. Мо ҳунармандои Дарвоз хушбахттарин занро меҳисобем, ки чунки мо пеш аз ҳама дар шоҳроҳи байналмилалӣ қарор дорем. Ба фикри ман ҳамарӯза агар зани Дарвоз ҳунари дасти худша истифода бара, ҳамарӯза ризқша меёбад. Мо пеш аз ҳама аз дастгирии ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдор ҳастем, ки пеш аз ҳама эҳёи ҳунарҳои қадимаи мардуми Дарвоза мо бо аз сари нав эҳё кардастем ба дигар одамо, мамлакатҳои дигаре ки ба мо мебиёянд, ба онҳо нишон медиҳем, ки зани Дарвозам ҳунар дорад. Ҳамагӣ башорати он аст, ки Дарвоз яке аз минтақаҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ ва иҷтимоӣ пешрафтаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба шумор рафта. Ин қисмати ғарбии боми ҷаҳони тоҷик дар даврони соҳибистиқлолӣ ва ваҳдати миллӣ ҳамаҷониба рушд ёфтааст. Шароити фароҳам оварда имконеро созгор сохтааст, то шабонгаҳ низ сокинону меҳмонон дар кӯчаҳои ноҳияи Дарвоз бо эҳсоси гарми соҳибватанӣ гашту гузору аз баракати амонии диёри худ шукргузорӣ намоянд. Пеш аз ҳама шукри пешвои муаззами миллат, ки мо дар чунин фазои ором осоишта зиндагӣ ба сар бурда истодаем. Бинед, ки дар маркази ноҳия чунин биноҳои баландошёна қомат афрохтанд. Ин ҳама самараҳои ваҳдати миллӣ мебошад, ки бо дастгирии ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама инҳо бунёд ёфтаанд. Сокинони маркази ноҳия дар чунин фазои ором осоишда бинед, ки шабона чунин гашту гузор ва тамошо карда истодаанд. Мо сокинони ноҳияи Дарвоз шукргузорӣ мекунем аз пешвои муаззами миллат, ки дар чунин шароит, дар фазои хубу сулҳу ваҳдати миллӣ зиндагӣ мекунем. Маҳз аз баракати сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ ҳар гӯшаву канори сарзамини аҷдодӣ ва сатҳу сифати зиндагии мардум беҳбуд ёфта, тамоми масъалаҳои соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоиёт пайваста ва тадриҷан ҳаллу фасл карда мешавад. Дар воқеъ суботу оромии ҳар кишвар ва ё минтақа аз осудагии сокинонаш маълум мегардад. Фазои муносибу бодифорам ва равшаннамоии кӯчаҳои марказ барои ҳар нафар сайлкунанда илҳому оромиш ато мекунад. Шарофату муждаҳову тӯҳфаҳои истиқлол аст, ки имрӯз дилхоҳ гӯшаи Тоҷикистон, махсусан кӯҳистон, минтақаҳое ки кӯҳистон ҳастанд, ҳатто хеле обод шуданд, хеле назаррабо шуданд ва шомгоҳон сайр дорем дар маркази ноҳияи Дарвоз бо як ҷаҳон таассурот, бо як ҷаҳон хотирот ва бо як ҷаҳон лаззате ки тасаввурнопазир аст. Ин ҳама ободиҳо ва ин ҳама зебоиҳо мо ҷавононро бозам роҳбаланд мекунад ва ба он ҳидоят мекунад, ки дар пайи ободии Тоҷикистон бошем ва бозам ба хотири рушду нумӯи ин ватани зебоямон саҳмгузор бошем. Воқеан ноҳияи Дарвоз соҳиби роҳҳо, кӯчаву майдонҳои ободу зебо гардидааст. Рамзҳои муқаддаси кишвар, парчам ва нишони давлатӣ дар шаҳраки Қалъаи Хум қомат афрохтанд. Биноҳо ва иншоотҳои 5-6 ошёнаи ҷавобгӯи меъёрҳои меъморӣ ва шаҳрсозии муосир аз қабили меҳмонхонаи Карон Плаза, маркази савдои Дарвоз ва инчунин истироҳатгоҳи машҳури Чорчаман бунёд шуданд. Майдону кӯчаҳо мунфарш, чароғон ва гулпӯшу сабзпӯш гаштанд. Албатта, дар баробари дастгириҳои пайвастаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ободии ноҳияи Дарвоз саҳми соҳибкорони маҳаллӣ мавриди махсуси таъкид аст. Дар ноҳия ҷиҳати ба амал баровардани 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар аз бунбасти коммуникатсионӣ роҳӣ бахшидан, ба истиқлолияти энергетикӣ расидан, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии мамлакат дар даврони истиқлолият ва ваҳдати миллӣ қадамҳои устувор гузошта мешавад. Мавқеи ҷойгиршавии ноҳияи Дарвоз барои қабулу гусели меҳмонону сайёҳон басо мувофиқ аст. Илова бар ин, мавзеъҳои сайёҳии бунёдшаванда ва худи маконҳои тамошобоби инъомнамудаи табиат ҳамарӯза сайёҳони дохилию хориҷиро вориди ноҳияи Дарвоз менамояд, ки дар ин вобастагӣ тадбирҳои зарурӣ низ аз ҷониби мақомоти маҳаллии ноҳия рӯи кор гирифта шудааст. Соҳаи сайёҳӣ ин ба иқтисодиёти кишвар бисёр яъне фоидаи хуб меорад ва дар ноҳияи Дарвоз низ имрӯз иншоотҳои сайёҳӣ зиёд ҳастанд ва ба ғайр аз меҳмонхонаҳое ки имрӯз талаботи ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ҳастанд, дар ноҳияи Дарвоз зиёда аз 13 ҳомстейҳо мавҷуд аст ва шароити хуб доранд барои қабули сайёҳон ва албатта пеш аз ҳама, чӣ хеле ки гуфтем, ин ба иқтисодиёти мардум таъсири хуб мерасонад. Бо назардошти оне ки ҷойгиршавии ноҳияи Дарвоз дар масири роҳи пайвандкунандаи Тоҷикистону Чин мебошад, ҳар нафар меҳмон ва ё сайёҳе ки тасмими таъйиннамоии ин шоҳроҳро доранд, ҳатман тамошои Дарвоз кардаву аз марказҳои савдову хизматрасонӣ ва меҳмонхонаҳои он истифода мебаранд. Тибқи таҳлилҳо, соли равон зиёда аз 3000 сайёҳи хориҷӣ ва наздик ба 6000 сайёҳи дохилӣ тамошои Дарвозу манзараҳои он карданд. Ҳузури сайёҳон кафили муаррифии шоистаи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон хоҳад шуд, чун онҳо аз табиату мардуми сарбаланди тоҷик масруранд. Приехали позавчера, сегодня третий день только. Откуда? Прилетели в Душанбе. Откуда? Погуляли там из Москвы. Угу. Погуляли по Душанбе сначала, но это город-сад, несмотря на безумно жаркий климат, это потрясающее количество парков, воды. Мы гуляли по центру, конечно, вот, и смотрели на удивительное сочетание современной архитектуры и традиционных элементов декора в этой архитектуре. Вот. Ну а сейчас у нас запланировано путешествие по Памирскому тракту. Мы будем здесь где-то 7 дней проезжать по участку, который вот принадлежит Таджикистану. В принципе, я очень интересуюсь древностями и собираюсь увидеть здесь древние крепости Великого Шелкового пути. Для меня это потрясающий совершенно опыт. Вот. Но пока мы только в начале, поэтому пока вот мы проехали, мы видели селения, потрясающие спеющие фрукты, сады, потрясающее ущелье с рекой. Вот, ну... Вам нравится, да? Да, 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 я в предвкушении. Вот, так что пока все замечательно, совершенно. Гостеприимные, добрые люди. Мы очень рады. Я лично всегда очень благодарна, когда в другой стране с нами говорят на русском. Я не воспринимаю это как что-то должное. Нет, нет, нет. И поэтому вот от меня всегда сердечное спасибо. Ободкориҳо ба шарофати истиқлоли миллӣ ва таваҷҷӯҳҳои хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар марказ ва тамоми қаламрави ноҳия ривоҷ дорад. Дарвоз дар даврони соҳибистиқлолӣ ва ваҳдати миллӣ ба қадре соҳиби иншооти бахши саноати иҷтимоӣ, муассисаҳои маориф, фарҳанг, тандурустӣ, хизматрасонӣ ва манзилҳои истиқоматӣ гардид, ки ҳамагӣ сабаби таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳдошти рӯзгори мардум шуданд. Муҳимтарин дастоварде ки сокинон онро заминаи муваффақият ва дигар пешравиҳо медонанд, таъмиру таҷдид ва дар сатҳи байналмилалӣ мутобиқ кунонидани роҳҳои автомобилгарди пойтахти мамлакатро ба ноҳияи Дарвоз ва Дарвозро ба маркази вилояти Бадахшону дигар минтақаҳо пайвасткунанда мебошад. Бахусус роҳи мошингарди қитъаи Қаллаихум Ванҷ то дарвозаи Рушон аввалин, муҳимтарин ва бузургтарин иншоот буд, ки бо иштироки роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Масири қитъаи Қаллаихум Ванҷ то дарвозаи Рушон роҳи аз ҳама душворгузар дар миқёси ҷумҳурӣ буда, талаботу хароҷоти таҷдиду навсозӣ ва нигаҳубини он бо гузашти ҳар сол бештар мешуд. Ин роҳ пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанберо бо маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва Тоҷикистонро бо кишвари Чин пайваст мекунад. ноҳияи Дарвоз куллан ҳам тағйир ёфт ва ҳадафҳои стратегии мамлакат, ин як ҳадафи асосӣ ин кушодани роҳҳо буд. Шукронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ буданд, ки мана сокинони ноҳия ва умуман кулли мардуми вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, мана бигем ки истиқлолияти мана ҳамин кушодашавии роҳҳоро ба даст овардан, хатоам намекунем, чунки имрӯз агар дар пеш аз истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамагӣ мо 6 моҳ роҳ доштем, имрӯз мана сокинони ноҳияи Дарвози мо мана дар зарфи 1,5 соат ба шаҳри Кӯлоб мана рафта гашта бо ба маркази ноҳия меоянд ва ин онро нишон медиҳад, ки ин заҳматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ буданд, ки мо ба ҳамин натиҷаҳо мана ноил шудем. Ҳамин гуна бунёдкорӣ ва созандагиҳо маҳз тавассути осудагию оромӣ ва ваҳдати пояндаи мардуми кишвар ба амал омад. Бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат, маблағгузории ҳукумати кишвар, кӯмаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, меҳнати босуботи соҳибкорони ватанӣ ва маҳаллӣ, пеш аз ҳама кулли мардуми шарифи ноҳияи Дарвоз дар роҳи амалисозии нишондод ва вазифаҳое, ки аз паёми навбатии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии кишвар бармеоянд, азму суботашонро бештар менамоянд. Ҳамчунин ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон амалҳои зиёди ободонӣ ва бунёдкориро ба ҷо меоранд. Аз фазои беғубори даврони истиқлолият ва ваҳдати миллӣ истифода бурда, тибқи оини ватандорӣ дар тамоми самтҳо сидқан ва фаъолияти боз ҳам бештар менамоянд. شکرانه خاک تاجیکستان دارم جان، جانبازی پی سعادتیان دارم جان، در جاده احیای دیاری پدرانه جان، ما تک به نیروی جوانان داریم جان، شکرانه خاک تاجیکستان داریم.